дар бораи одамони азимҷуса мо маълумот дорем. Мо онҳоро ё дар афсонаҳо хондаем ва ё дар ягон филм тамошо кардаем. Дар асри 20 археологҳо дар вақти кофтукобашон скелетҳои одамони азимҷусаро пайдо карданд, ки ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки одамони азимҷуса дар вақтҳои қадим дар ҳақиқатан ҳам зиндагӣ мекарданд. салом ба ҳама, шумо дар канали Азамблог қарор доред ва ин топ 5 фактҳо дар бораи одамони азимҷуса. бародарон, пеш аз видеоро сар кардан ба шумо як каналро бо номи Free Fire Tajikistan тавсия медиҳам, ки дар ин канал ин бародар видеои хелоам аҷоиб дорад. баъд аз тамошо кардани видео ба канали бародар гузашта подписатсия кунед. Ссилка ҳам дар комментария ва ҳам дар описанияи видео ҳаст. дар штати Висконсин, Соединёни Штати Америка, дар соли 1912 5 майи соли 1912 археологҳо дар Соединёни Штати Америка дар лаби як дарё 15 то устухонҳои одамони азимҷусаро пайдо карданд. ва чӣ хел ки мо медонем, ин устухонҳо аз будани одамони азимҷуса гувоҳӣ медиҳад. ва ин археологҳо мегӯянд, ки вақте ки мо ин скелетҳоро ёфтем, гӯё ки онҳо дар вақташ инҳоро дар даруни қуттии махсус дохта буданд ва онҳоро зинда ба зинда алоф сар доданд. яке аз археологҳо мегӯяд, ки ин скелетҳо дар ҳақиқат ҳам аз одам аст ё ин ки аз ягон инопланетиянин. лекин як таи дигараш мегӯяд, ки на, ин скелетҳои ҳамон одамоне аст, ки дар вақти пеш дар ана ҳамин ҷо зиндагӣ мекарданд. боз 5 марти соли 1951 дар Соединёни Штати Америка археологҳо барои кофтани тилло мераванд. лекин бинед дӯстон, ки онҳо ба ҷои тилло чиро пайдо карданд. онҳо худашон мегӯянд, ки мо дар вақти пайдо кардани ин скелетҳо шок шуда будем. ин скелетҳое ки онҳо пайдо карда буданд дарозияшон 7 метр буд. ва ин археолог меравад дар як китоб мехонад, ки дар соли 1941 дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳонӣ одамон барои тайёр кардани ҷои ҷанги худашон мешаванд ва онҳо як роҳро барои фуруд омадани ҳавопаймо месӯзанд. лекин дар вақти сохтани роҳ онҳо бо каллаи одамони азимҷуса рӯбарӯ мешаванд. ва яке аз онҳо мегӯяд, ки як тои ин калла дарозияш аз 57 сантиметр сар шуда то 63 сантиметр буд. лекин ин каллаҳоро одамони давлатӣ омада барои таҳқиқот кардан бурданд ва баъд аз чанде ба ин мард хат карданд, ки ин ягон скелет нест, ин танҳо як бозича аст ва касе бо ту бозӣ кардааст. лекин ин мард аз гуфтаҳои онҳо қонеъ намегардад ва бовар намекунад. ба гуфти шумо чӣ дӯстон, ин дар ҳақиқат косахонаи сар аст ё ин ки ягон бозича? фикрҳои шумо оидиен дар комментария. боз як чилики бузурги одамро дар Египет дар солҳои 2012 пайдо карданд. моҳи марти соли 2012 дар сайтҳои интернетӣ ин чилик пайдо шуда буд ва баъдан одамон кофтукоб карданд, ки ин аксро ба сайтҳои интернетӣ ки мондааст. ва баъдан он одамро меёбанд ва мегӯянд, ки ин аксро ту аз куҷо пайдо кардӣ, ин монтаж аст ё ин ки ҳақиқат дорад. ва ин мард ин одамро гирифта ба хонааш мебарад ва ин чиликро нишон медиҳад ва мегӯяд, ки ин чиликро якчанд сол пеш аксашро ба ман равон карда буданд ва ман ин чиликро бо нархи $300,000 харидорӣ кардам. ва одамҳо ин чиликро гирифта барои таҳқиқот мебаранд, ки бифаҳманд ин чилик дар ҳақиқат аз одам аст ё ин ки ягон бозича. аммо баъд аз таҳқиқотҳо маълум мешавад, ки ин чилик дар ҳақиқатан ҳам дар як вақтҳо ба як одам тааллуқ доштааст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. агар бихоҳем, ки дар канали мо ҳамин гуна видеороликҳо тез барояд, дар канал подписатсия кунед, лайка баҷиқед, комментария нависонданро фуромӯш накунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.